бачако кадми бовар мекунӣ ки ҳамиқа гавди калонкати аз манами хуҷанд то душанбае 14 литр бензин ки равад. Манами мошин мерафтааст. Рафт 4 2025 будааст. Якумаш ин ки полни наворот, дуюмаш ин ки вагони тоза, як ҳафта шудагӣ фромдагиш пе ранги м. Нигоҳ кун. Инҷо фараш лупа, бо ин ки фари хушури шудагӣ, мен инҷо баяша бо фарчи дапалнитин шай. 360 градус камера. Ҳама тарафи мошин камера. Ако балон дискоша напурс, нап панал, мана қомата бен рост. Яхлед мегӯяд ки чихел 14 литр ки то душанбе мера. Нигоҳ кун. Ҳам бензин, ҳам гибрид, ҳам электро будааст. Ана туба. Ин тарафа бензина вай кунияга, ман ин тарафа света метиқони. Мана дидия? Ду тарафа баяша, кришкаша. Короче мана як глиштра. Мошин нап панал бе камбудин 2 глиштраш будааст. Тагош чихе бошад ана. Тагоша дидия? Тагош нап панал. Мошин ба ягон хел документаш нест, без документ хоҳӣ савдо мекунӣ. Гумрук нашуда соли мошин. Селипой зонаша, памяташа, лифташа, 4 электро гӯшакош қад мешад. Мошин чисто Европа. Фаҳмдия? Корея, Дубай, Пубай негуфтам онам. Мана полни наворот, 360 камера, обогрев рул, багажош кнопка ки. Мана ду тарафа мултиошай. 29000 пробег. Фаҳмдия? Радной 29000 тамом. Ман инҷо мана ду се хел режимошай, спорту экошай, рушникош электрони, ҳам обогрев сидени, ҳам охлаждени сидени. Мониторошай, мана мошинча топ тоза, нап панал. Бовар кунед як бӯ кунӣ, маза мекунӣ, дуи салона метиҳад. Мани сасяни оқибаш мана обогревош оқибаш ҳам будааст. Ана инҷо ҷои розеткаош будааст, пастакан. Ман ту бе чизеш нишон диҳам. Нигоҳ кун. Ҳам ту кнопка зер мекунӣ. Мана мошин пулткитик шуда шуд. Дидия? Ин тагоша бе мана. Мана нап панал мошин. Тамом бо ҳам ту даста дароз мекунӣ, шатарас кара мегира. Бо як таърифи шай мана бисёр одам мепурсид ки мана ин калонки ҷибелаш бесана. Дидия? Фақат гумбаст мекард ки чиз. Мана нигоҳ кун мотора. Мотор нап панал, ҳам бензин, ҳам гибрид, ҳам электро. Мекун намедонам гибридаш куҷо бинем, электраш куҷо. Бо менем голограммашай. Мана дидия? Ҳама навороташай. Так што балетчик боши, бе ягон хел документ 310 моҷи, 310000 сомон. Харида мони полни документ мекунӣ. Техасметр утилизация растамошка. Худат мекунӣ, не гӯяга карда, те гӯяга буд договор дига хел мешад. По номери телефон занг зада бо суҳбат мекунӣ. Тамом.